Салом алейкум бародари азиз, ин настройка я бургай берниш нишон метам. Ҷо берниш қариб буд чидаga бародаро. Даруниш кори даруни наунтекуш патиловка, ана пицца кардон бад нам полда мақсад маляр кадони ки устой илтимос базанг акамара разнорабочий мегири акамара мақсад фалон чи мегири фақат мастер мерам устой дар кора занг меденем акада кадикида ҳамаша бо худаш мефаҳмонатон мақсад кадони устой дар хуне дорем бародари азиз. Устой профессионал ам чотки боша 3000 каждый 15 рӯз иншаллоҳ худо хоҳад пулта мегири. Агар бо кам тарак устой мақсад чи боша 2800 мегирифта будай. ина марҳамат бародар қариб 20-30 одам дар кора. касе ки мехоҳад тарафи химкия ина метро ховрно химки кадом ки омадане марҳамат бародари азиз ина биёен кор ад душия нашуд ҳама чиз ма хидмат меҷа иншаллоҳ. Агар 15 рӯз бигарам рӯзи ойлигиритон ки ман миём бо сёнка мекунам маса куфул кунам гирифтем нагирифтем бо ма хидмат ҳамаша миём иншаллоҳ худо хоста ку ак суханга тафсида баъд хайрхиш кунем. бачо росигап мастери соз дар кора ина ми объекти хир монда иншаллоҳ пера гирифтеса мастери соз намехе мастери соз бошад се ак хе навичок бошад 2800 не ки ҳатман документ бошад патент регистрация доштаки бошад ки мақсад ягон проблема нашавад. мастерои гипсокардончик дар кора мастерои пличик маляр бачо шпаклёвка кадоме ки амихе бекор бошед мақсад нашуд пул прижва накне 15 иншаллоҳ мегире. бале бародари ия ма акай муҳаммад меган мақсад ма идакара агар хатон накунам дида бошен стройкое ки реклама кардем қариб 1.5 солши реклама мекунам. аввалаш худованд ҳар як аввалаш худованд тоби ягон шикоят шидаги нест бародари азиз. худо мақсад шикоят нашава ҳама 100% рафтан бигира. марҳамат бародаро видеоро дроз намекунем кадом ки мехоҳен баъди и аввали видео баъди ин видео бо друна секунд кадаги қад як гап задагин тамошо мекунем. худо ҳаматани гап бошад друна тамошо мекунем. я номро якада занг бизанем бародари азиз ки фаромӯш кардам ана соати 9 саҳар то 6 бегаҳ ва ҷои хоб надора бо бисёр мепурсем условиёша фаҳмон дигаша фаҳмон бародари азиз лами хелай карочи ай 9 саҳар миёй кор то 6 бегаҳ ҷои хоб надора нами акада занг бизанем. бародари азиз ина кадомида хай усто кор мекунем ина кор ҳама кор кардиса ана чия имса кардон меган ҷада баъд шкатура шпаклёвка баъд полда меган плитка короче баъд баниёда меган баниёра мақсад соз кадоми ки кор меган нами номрои мактаб ҳамҷа мақсад ҳами акачия мехоҳад ва касас мефаҳмам устоги як намефаҳмам барои хаб миём мегам стройко видео мекунам бо хучон мефаҳмам бо фаҳмам бачо кадом ки мастери соз боша мақсад тория гипса кардончики мастери соз дар кора пличикай шпаклёвчик маляр агар маляри соз боша бачо ина марҳамат кор ҳаста рӯзи корине ки мастери соз ҳамин мастери первый класс мегӯяд се аке навичок 2800 кадоме ки бекор боша марҳамат бачо нашуд документ но патент регистрация ҳатман дар кора ки мақсад ягон чи надоре ҳамин тенденс надоре ягон проблем нашавад патент регистрация обязательно дар кора бачо пулошао 15 рӯз пас метем бародари аз ин мақсад видеоро бисёр бад намекунем ябо мекунӣ чия гипса кардонай шпаклёвкай холаши кушака плиткай ва нам баниёра маймон мекунем корбори банияда карда касе агар хоҳишмандо боша ина кор мекунем бисёр менаизида мекунем агар чи ба кор реклама намекунем кори давернуд нест барои ин рекламашо намекунем ина сай кори активита омадина ҳама 100% мақсад ин номрои макадом чӣ ина ака ҷурабек ина занг медиҳем ҳама каса бародаро бо худаш ҳамаша мақсад мефаҳмонатон саро ҳаматани гап бо муша кас шофа куса ҳама ин ҳама кор кеса толиём кор сад худи рафтеста